салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамаги иншолло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯза ҳаст. Анами намуд платья абая бигемшона аҷоибот хушрӯнада танаи апаи хидмон ҳастай савдогарда. Нархҳо ё чанд сомони апаҷон? Нархҳошон 350 сомон, ранги дига саифо 550 сомони духтаро, 350 сомони аҷоибот хушрӯ. Тамом карда будан духтаро, аллакай боз овардан размер доранд духтарако. Ани намуд гарошкоя мепурсиден, набудан духтаро, аллакай боз омад. Айни ҳол доранд духтаро. Суроға духтаро, бозори Корвон, 7-ум дарвоза, 5-ум қатор. Рақамҳои савдогар дар рӯи экран мемонам. Нашод даставка духтаро хичонда нависен. Качествои материалда ман аҷоиботаи хушрӯ гап надорам. Малина цветам доранд, турецкий материалошон духтаро. Нашод суроға ма фаҳмондам духтаро, нашод даставкарам гуфтам. Хоҳиш мекунам дар WhatsApp хичон фақат бинависен. Хаки цвет аҷоибот хушрӯакай духтаро. Не цветчам аҷоибот фасонак. Ана ёрам духтарон, бори новинка, ёшам аҷоибот хушрӯ. Ина духтарако ами абаёра ма як рӯз навор карда будам. Ай мо бори Бишкек ба духтаро, ё чи фирмае? Турецкий духтаро, нархошон 500 нер, 300 сомонай. И аҷоибот хушрӯ. Сезони ҳамиёй духтаро, либосои мавсимӣ овардагем. Нигоҳ кунед чанд ранг дора, баъд размерои калон ай духтаро барои одамои бузбала. Ай чанд то чанд размер дорем фа? Размер ҳаст, ҳама размера доранд духтаро. То даже 60 пуша меша ба хелом. Поёншон ҳам раскушони кушода ки аҷоибот хушрӯ ай. Недиден 3-4 ранг дора. Ҳама рангош хушрӯ, размеро ҳаст духтаро. Хоҳиш мекунам нашод даставка апада хидишта бинависен. Доставчикшон занакай, савдогарам занакай духтаро. Бисёртон занак мепурсен. Ина духтарако хичонам дар навор ҳастан апа. Нади чиқа хушрӯакаин поёншон раскушони буданшон беҳад муҳимай. Айниям набуд аллакай боз овардан, айни ҳол доранд духтаро. Духтарако неш куртои турецкишон омадай. Расветкоша доранд духтаро, баъд размерам ҳастай духтаро. Нархошон чанди апаҷон? Стандарт танё размер. Бас бе размер мерая? 46 то 50 пуша мешад духтаро, ҳатто 52 пуш бошад. Ча поёншон барои ки раскушони кушодака кифто ҳама вақт чен мебе, поён главный кушод бошад. Духтаро нархошон чанди апа? 250. 250 сомон поёша дид чиқа раскушони хушрӯакай. Ҳамаи расветкоша. Не расветкоша бинен, молочный, сабз, кабути, осмони духтаро. Аҷоибот хушрӯ. Серишам хушрӯ бо гарняк. Поёнш беҳад кушодаки хушрӯ. Барои одамои беременӣ бо аҷоибот хушрӯакай. Ина насиб бошад, чашм мепӯшем, идам мебиёем, метонем барои ид курта харидорӣ кунем духтаро. То намазикам, ана намазикошона бинед духтаро чиқа хушрӯакан. Уже барои Рамазон химонда беҳад зарурияй. Чанд сомон ай ё? Ям 250. 250 сомон духтаро хушрӯйма. Материалошондам гап нест, аҷоибот хушрӯ. Паплина духтаро сафед дорад, кабуд дорад, сиёҳ дорад, не намуди коричневый рӯшантар дорад. Сиёҳшам хушрӯ. Чанди апаҷон? Ям 250. 250 сомон духтаро. Размеро ҳаста духтаро. Бемалол барои размер метонем бинависен духтаро. Инаҳо барои духтаракое ки куртои сиёҳ мепурсиден, беж мепурсиден. 4 та ранг ай: сафед, сабз, сиёҳ, бежи. Сафеди барои ҳоҷиёно духтарако аҷоибот хушрӯ ай. 250 ям апаҷона? Даф борои качественни хушрӯ оварден апамшон. Ани ё чанди ай платьёи новинкатон? Дуека? 250 сомон. И дуека боша остиниш хеле не? Киташ паплиная, болош қабая. Ё часпидагани хела? Болош гирбишинай, поёнш паплин. Платьяш духтарако паплинай, бо пушуш гирбишинай ҷудо намешаванд. Ёрам аҷоибот хушрӯ бори нав. Се расветка буде, размеро ҳаст духтаро хушрӯйма. На, тамом шуда буде ини дуекошон бо омада духтаро. Ё чанди апаҷон? 350 сомон. Ёра 400 мефуртем, 450 мефуртем, 350 шуда. На, аллакай ҳоз 350 сомон кадаги нархи пешина хела ва хела арзон. На, сиёҳшам. Сиёҳшам ҳаст духтаро. Сиёҳ мепурсем бисёр шумо. Сиёҳ ҳаст. Суроғаро фаҳмондам духтаро. Як бори дигар дар охири барнома фаҳмонам. Суроға бозори Корвон, 7-ум дарвозаи духтаро, тарафи Тило бозор духтарако, 5-ум қатор.
ламиражои нав омадан. ламиражои новинка духтарако диден ишам аҷоибот хушрӯ. Ана ин платья мепурсем бовардан ба хотире ки шумо ҳар шаб рӯз барои ё тамом мепурсем. шуда буд бовардем. Ёра чанд сум буд? ё 350 ё Ден 500 қисма будан 350 шудагиян. Тамом када будем нав бовардем. Бори новинкашона духтаро ба хотири шумо вардагиян. Ин абои ламиражон нав омадан. Ишам ламиражи новинка ишам аҷоибот хушрӯ. барои ид овардем формои фасон. На. Надедан ишам аҷоиб хушрӯ. Неш поинш раст кушонира вай размерш аста я? Нархиш чанд? размерош ҳаст. ин ё арзон шудан 350 будан 280 шудан. ҳозир 280 сомон духтаро размер доранд. Ана ин платья якум гира нишонда ки шогирдоим бисёри бар мепурсидам тамом кардем бо ина овардем. тамом шуда ба духтаро аллакай боз овардан айни ҳол доранд духтаро. размерош ҳаст. Не ҳоҷонаи боло чанда япаҷон? Абая? 350 На абая омадаи ду таранг дорад. Нав. 350 сомон размеро ҳастанд. ҳамаи расветкош ҳастанд. Дидем? Ёшам аҷоиб хушрӯ ҳиҷобо. Абая чанди? Абая тоқаям боло мугид? ё тоқан 350 350 сомон духтаро. 350 Боло ҳамаш ҳамаш тоқа ҳаст. ҳамаш 350 сомон духтаро. Даставка ҳаст духтаро. Барои даставка ватсап ихчона нависед. На духтарако абаяҳои спортивни аҷоибот хушрӯи дубайски. Ё чанди? стандартан ё Стандартан духтаро. Стандарт ҳаме ки одамои қадбаланда мешава ай 48 пуш то 54 56 пуша мешава барои ки поёшон кушоуда. Дирас ду намудай духтар духтушон. бо ҳамин сифет Нархушон чанди буд? 350 Нархушон 350 сомон. Ин сафедам дорад, а? Сафедам дошта духтарако. ҳоҷиёно ҳоҷонаги. Сабзшам бадай. 3 та ранг дорад, 4 модель дорад. Духтарако тройкаи ҳамо платья ки нишон дода будем. Чанд вақт боз мепурсиден? Ё чанд суми? 300 сомон 300 сомон духтаро нархушон даставка ҳаст духтарако. брукаи поинш Брукай кирта дорад, болошда хала дорад. Метавонед тугмоша маҳкам кунед дуйка када пушен. Ин духтарако болопуш абая бе остин. Ё чанди? 300 сомони нархушон. Даставка ҳаст духтаро. иш замча Не самша, я мам 300 сомоне. О, Дорам 300 сомони духтаро. Не юбкора ме нигоҳ кунед, амур нишон метем. Ду та рангш омада оранҷи юбка кати. шудам бо овардем Круташ диден? ҳаё тамом кардем бо овардем Размер доранд духтаро. Ду расветкаи даф омадаги ранги кирпични, оранҷеви мегӯянд баъзеатон. Кирпични тори короче сабзи баландтар светаш. Шам хушрӯ. Бори нав. ини двойкунам тамом шуда буд овардем Дуйкора духтаро бо бори нав шуна айни ҳол надоштан айни ҳол бо ҳаст. ана ё ам двойкаам Ё чанди? ё 250 Дуйкошам нав омада духтаро юбка кати спортивни. Спортивка спортивни 250 сом. ин ёш тройка ду свет мондаги ай тройка ана ям 250 ай тамом кардем бо овардем На духтарако ҷинсошон 180 250 сомони. На ҷинсам дорам, метавонед дар ватсапшон нависен, маълумоти пурра ихчон бигиред. Духтарако ин намуд платья омадай барои студентҳо аҷоибот хушрӯ. Як ранг дорад, а? чанд ранг дорад 5-6 расветка дорад Бокин. Чанд сомони? 300 сомон 300 сомони не хеле пешта украшени дора, миёнакшам хеле украшени дора. Бо ин абая отдельно мефурӯшанд. Абаяшам хушрӯак. Абая чанд сомон? абая 200 Не 200 сомон абаяшам духтаро. Духтарако распродажа 150 сомон двойкошон духтаро. Арзони тивай гапо хоки сиёҳ. Дидем? метавонед ҳозир харидорӣ кунед. одамои Россия бисёр Россия ханака хеле чиза ғафсака ҳоля мепурсанд мегиранд. Марамат када ватсапшон нависен духтаро. Не распродажа.
150 сомон платьяшон. Yosh buruq dora. Yosh двойка будиян духтаро. Ям платье ки двойка платье буда духтаро. 150 сомон. 150 همینجا چی چیزی هست 150 Айо ята дита мондаги духтаро размершон кам ёфта. Бибин наздик мебинин духтаро мепушен размертантуна мегири. یا تا موندگی برایم دست продажа да. Ё ҳамаш 250 буда духтаро ҳозир 150 кадагин. Ана ирам кирташ қимат буд хушрӯя качестваш. Ҳозир 150 сомон кадагин нигоҳ кунед. 250 дан 150 шидан. Ами сател да чизе ҳасте ҳама 150. Дидин? Коржинко чанде? 180. Коржинко духтаро размераш ҳаст 180 сомоне. Ё ҳама дигар жемпро 150 ям. Ина ҳама расидкош аст рас продажа кардем 150. Духтаро як ранги жемпиракшон. ҳама расидкош аст. Расветка беҳад бисёр. Духтарако халату брук. Ишам аҷиб хушрӯ. 150 сомон. Брукошон клиёшай. 250 сомон брукошон клиёш буда духтаро размеро Ёшам ҳастан. ҳаст, размерошам ҳаст. Сиёҳ ҳам дошта. Расчёт гирен ки ранги сиёҳ ҳам аст. Духтарако версачи ҳам 200 сомон. Платьё 300 сомон я. Дар дукон духтаро ҳама чӣ ёфт мешавад. Халато ҳам доранд, коржинко. ина суруға духтаро 7 дароза кати рост мен 5 қатор да 5 сектор.